алейкум дӯстони азиз. Дӯстони азиз, хуш омадед ба дарси севумо дар бораи забони туркӣ. Herkese merhabalar. Bizim 3-cü dərsimize xoş gəldiniz. Do'stlar aziz, peş az onu ki mən dərsro sar kunam, başıma guftaniyam ki mən میخوام با شما زبان ترکی رو یاد دهم، ولی من وعده نمیدیم که با مانندی چه خیلی که در کتاب است همش گراماتیش نه به طور گراماتیکی یاد دهم. من یگان بار برای آموختن زبان ترکی یگان کتاب نخواندم تا حالا. همش از همین اینترنت، یوتیوب، کینو، همین فیلم ها، همش توسط همین ها شد. دوستان عزیز، در این ویدیو میخوام درباره پادشاهی زبان ترکی کمی هم باشد با شما معلومات دیم. دوستان عزیز، من درباره قاعده‌های گراماتیکی همون قدر قاعده‌های رو با شما میخوام یاد دیم که برای گپ زنی، برای یاد گرفتن معاشرت با شما لازم میآید. دوستان عزیز، حالا ما با شما میخوام درباره پادشاهی زبان ترکی معلومات دیم که آن رو ما میتونیم به 6 گروه تقسیم نماییم، ولی اونها رو ما نامگذاری کردن نمیتوانیم. همش رو میتوانیم از روی چه خیل سوال داده میشود همون خیل میتوانیم نامگذاری کنیم. مثلا پادش یکمش این کیم نه کی چی. پادش دویمش این کیمی نی. پادش سیوم kimin neyin. Padej çormaş kime nereye Padej pancum kimde nerede. Padej şaşumaş kimden nereden. دوستان عزیز، 6 تا که ما جدا کردیم، کیم نه کی چی، kimi neyi kiro chiro. یعنی در آخرین کلمه ها حرفای ای و او گذاشته می شود. kimin neyin این هم همینطور دوستان عزیز، ولی با مانندی این می شود در آخرش حرف نه هم می آید. این اون ترجمهش kimin neyin، از کی از چی. kime nereye، با کی با کجا. یه گذاشته می شود. در بعضی حالت ها، حالا من پورا می فهمونم، حرف یه هم گذاشته می شود. kimde nerede. kimde در کی، nerede در کجا. یعنی در آخرین ها ده و دا گذاشته می شود. باز دوستان عزیز، kimden nereden، از کی از کجا. kimden nereden den dan. دوستان عزیز، kimden و kimin هر دویش هم از کی ترجمه می شود، ولی این فرق دارد دوستان عزیز. kimden یعنی babamdan از پدرم می شود. kimin babamın kitabı.
китоби падарам, ин бу китоб бабамдан, ин китоб аз падарам. дӯстони азиз, ин ҳардуяш як хел тарҷума шавад ҳам, вале фарқ дорад аз ҳамдигар. ҳоло дӯстони азиз, ҳар яктои инҳоро ман бо мисолҳо пурра шарҳ медиҳам. гуфтем дӯстони азиз, ҳар яктои инро ман шарҳ медиҳам ки якумаш ҳамун ким не буд. Ким не. дӯстони азиз, ба ин мисол овардан осон аст. Ким, бу адам, бу адам. дӯстони азиз, дар видеои гузашта дар бораи ишораҷонишинам фармуда будам. агар ки надида бошед, тамошо кунед. ба саволи чӣ, бу калем, бу не, бу калем, бу ким, бу адам, бу не, бу эл, ин даст, бу калем, бу ручка, ин ручка. дӯстони азиз, падаи дуюми мо ин кими неи. киро чиро. дӯстони азиз, мо мисол меорем кӯзӣ, кӯз, духтар. дар охири ин ӯ мегузорем. дӯстони азиз, боз як чизро ман мехоҳам фаҳмонам, ҳангоме ки дар ин хел маҳракатҳо кадомашро гузоштан мумкин аст. масалан, агар мо гӯем оул яъне писар, чӣ мегузорем? дар ин хел ҳолатҳо дӯстони азиз, барои он ин садонокҳоро бояд дар ёд гиред. агар ки бо садонокҳои ӯ тамом шавад, дар охираш ӯ мегузорем. масалан, бо ӯ тамом шуд, кӯз, кӯзӣ. агар ки бо е ё и тамом шавад, и мегузорем. эви, масалан, эви, ев бо е тамом шудааст, дар охираш и мегузорем. эви, чиро? хонаро. киро? кӯзӣ, духтарро. боз дӯстони азиз, дар варианти агар ки дигар садонокҳо ояд, масалан ӯ ояд, дар охираш ӯ мегузорем. агар ки ӯ ояд, ӯ мегузорем. масалан, боз ба ин мисол меорем эл. мо чӣ хеле ки гуфтем, бо е омадааст. эл, е, дар охираш и мегузорем. эли. боз кол, дар охираш дӯстони азиз, о омадааст. о яъне ӯ мегузорем. колу, дастро. дӯстони азиз, эл аз кол фарқ дорад. масалан, бу эл, бу элле, бу беним-элим. кол, бу кол, колу. боз дӯстони азиз, мо мисол оварда метавонем гӯз, яъне чашм. дар инҷо дӯстони азиз, ӯ мегузорем. гӯзу. ҳамхел дӯстони азиз, ин падаи дуюми мо аст. падаи сеюми мо кимин, неин. дӯстони азиз, ин қоидаро ҳатман дар хотир гиред. ин дар ҳамаи ҳолатҳо дар кор мешавад. ҳатто ҳангоми савол додан ҳам ин садонокҳои ин қоида дар кор мешавад. кимин, неин. аз ки, аз чӣ. боз ба ҳамин мисол оварда метавонем. дӯстони азиз, дар инҷо мо евро хат мезанем. барои бештар мисол овардан элро ҳам хат мезанем, сабаби он ки ҷо намондааст. дӯстони азиз, масалан, кимин, кӯзин, аз ки, аз духтар. кӯзин, колу, дасти духтар. он мегузорем, дар охираш не меояд. дар ин хел ҳолатҳо аз чӣ бошад?
агар ки ба ин мисол оварданӣ бошем, колун, колун. дар инҷо у аст, дар инҷо о аст, ба ҳамин хотир у омадааст. Колун. боз неин, неин ренги. Ранги чӣ? Неин. Аз чӣ? Гӯзун, гӯзун, ренги, ренги. дӯстони азиз, дар ренгам барои чӣ и омад? Барои ин ки бо е тамом шудааст. Е. И мегузорем. Гӯзун, ренги. ранги чашм, гӯзун, ранги чашм. агар ки мо ев гуфтанӣ шавем, ев. агар ки чиро гуфтанӣ шавем, эвин, эвин. барои он ки дар инҷо бо е тамом шудааст, ин мегузорем. Эвин, капысы, капы. дӯстони азиз, капы ин дар мешавад. Капысы. Эвин, капысы. Эвин, эвин, ёлу, ёлу. О дар охираш у мегузорем. ёлу, эвин, ёлу. роҳи хона. дӯстони азиз, мегузорем ба падаи чоруми мо ки ин буд киме, киме, нерее, нерее. ин киме ба ки, нерее ба куҷо. дар охираш ҳарфҳои е ё ки а меомад, боз дар баъзе ҳолатҳо ҳарфи е мегузорем. инро ман мефаҳмам. масалан, ба куҷо? Нерее. Таҷикистана, таҷикистана, таҷикистана. ба тоҷикистон. ё ин ки ба Туркия гуфтанӣ шавем, туркие. дӯстони азиз, дар инҷо мо наметавонем ки туркие е гузорем. туркие е гузошта наметавонем. дӯстони азиз, аз ҳамин хотир туркие дар пеш аз е ҳарфи е мегузорем. туркие. дӯстони азиз, ман ба шумо мефаҳмонам ки барои чӣ туркие я нагузоштем, туркие е гузоштем. барои он, дӯстони азиз, як қоида аст, онро бояд дар хотир гирем. чаро ки дар видеои гузаштаам инро фаҳмонда будам, вале ин каме тағйир ёфта мешавад. дӯстони азиз, агар ки садонокҳои а, ы, о, у ояд, ҳатман дар охираш а мегузорем. шкале ки дар ҳангоми тартиб додани шакли ҷамъи калимаҳо лар буд, дар инҷо а меояд. а. агар ки е, и, ӯ, ӯ ояд, ҳатман е мешавад. ин ҳам лер. боз дӯстони азиз, ҳангоми фаҳмондани дигар падешҳоам ин қоида дар кор мешавад. туркие е ба Туркия. агар ки мо гуфтанӣ шавем ба Адана, Адана, Адана. дар инҷо е мегузорем. Адана бо а омадааст, ҳатман дар охираш я мешавад. Аданая. дӯстони азиз, барои чӣ ин ҳарфро мегузорем? барои он ки ҳеҷ гоҳ мо наметавонем ки ду садонокро бо ҳам гузорем. туркие намешавад, ё ин ки Аданаа намешавад. барои ҳаминам Аданая гузошта мешавад. киме, киме. дӯстони азиз, киме. масалан, мо метавонем гӯем ки аннее, киме, ба ки, ба модар. анне е. ё ин ки
kardeş, kardeş, kardeşe, kardeş, kardeşi ve barudar, kardeşi. Diyorum ki dost, dost, dosta. برای دوستان از در اینجا با او تمام شده است. او یعنی آ میگذاریم دوستا. در اینجا دوستان عزیز 109 نیست، از همین خاطر ما حرفی یه رو نمیگذاریم دوستا. یا اینکه arkadaş arkadaşa. دوستان عزیز ما حالا میگذاریم با پادیج پنجم که بود kimde nerede. دوستان عزیز در آخرش ده در گذاشته می شود. kimde kimde در کی nerede در کجا bende bende مثلا دوستان عزیز ما میگوییم در من گفتن شویم ben de. برای چی دوستان عزیز بنده نگذاشتیم؟ برای اینکه یه در همون حالات هم میگذاریم که در آخرش صدا که یه اومده باشد، این گروهی صدا بن، برای همینم ده میگذاریم. یا اینکه دوستان عزیز باز میتونیم بگیم سنده، این هم مثال شده میتونیم. nerede nerede مثلا دوستان عزیز در کجا در انقره انقره ده. دوستان عزیز ده نگذاشتیم برای اینکه با ا تمام شده است، از همین خاطر ا میگذاریم ده انقره ده. باز یا اینکه evde evde در خانه ev با یه تمام شده است، برای همین یه میگذاریم evde Ankara'da. یا اینکه Antalya'da Türkiye'de Tacikistan'da Duşanbe'de. دوستان عزیز میگذاریم با پادیج ششم. این kimden nereden kimden nereden. در اینجا دوستان عزیز den dan میگذاریم. kimden از کی، nereden از کجا. مثلا aile از oile گفتن شویم دوستان عزیز. kimden از oile کدام شما میگذاریم den یا کی den؟ البته که den برای اینکه با یه تمام شده است، یه برای همینم den aileden. Bu kız bu aileden değil. این دختر از این oile نیست. یا اینکه دوستان عزیز nereden از کجا. Türkiye از ترکیه. Türkiye'den. می‌دارم که دوستان از این قاعده را فهمیده باشد. همون که یه اومد حتما den می‌گذاریم. ترکیه‌den. باز میتوانیم همون مثال رو تکرار کنیم. انقره'dan میشود یا که evden kimden یا که از من benden از من. همین مثال رو ما میتوانیم تکرار کنیم.
азиз, боз як қоидаи дигар аст ки ном дорад қоидаи фистикчи шаҳаб. Фистикчи шаҳаб. Агар ки мо инро тарҷума кунем, фистикчи шаҳаб, яъне шаҳоб ин як номи қадимаи туркӣ аст. Шаҳоби фистик писта мешавад, фистикчи пистафурӯш, шаҳоби пистафурӯш. Ин дӯстони азиз ба худ як секрет дорад. Агар ки мо дӯстони азиз ҳарфҳои садоноки ин калимаро гирем, яъне мемонад ф с т к ч ш ҳ п. дӯстон аз барои чи ин қоидаро мо мисол оварда истодаем? ин қоида ба падешҳои панҷуму шашум тааллуқ дорад ки кимде нереде ки гузошта будем д ва да. шашумаш бошад ин кимден нереден. дар инҷо дендан гузошта будем, дендан. дар калимаое ки дар охираш ин ҳамсадоҳо меояд, яъне ф с т к ч ш ҳ п, ин ҳарфҳо иваз мешаванд, яъне ба ҷои д да т та мегузорем ва ба ҷои дендан тен тан гузошта мешавад. барои чи фистикчи шаҳаб гуфтем? барои он ки тез дар хотир мемонад. фистикчи шаҳаб, шаҳоби пистафурӯш, фистикчи шаҳаб. агар ки мо ф с т к ч ш ҳ п гӯем, аз хотир баромада накунем, барои ҳамин фистикчи шаҳаб. ҳар калимае ки бо ин ҳарфу, бо яке аз ин ҳарфҳо тамом мешавад, бо ин хел пасчандҳо мисол оварда мешавад. мо мисол оварем агар сокак. дар инҷо мебинем ки ҳарфи к омадааст, дар инҷо фистик, дар инҷо ҳарфи к ҳаст. барои ҳаминам агар ки мо гӯем нереде, дар куҷо, дар кӯча, сокакта, сокакта. ё ин ки дӯстони азиз измит агар гӯем, измит яке аз шаҳрҳои туркия аст. измит дар куҷо, измитте, измитте. ё ин ки дӯстони азиз агар ки мо гуфтанӣ шавем нереден, сокактан мегузорем. дӯстони азиз, дар инҷо боз ин қоида ҳам истифода мешавад. сокактан ёки сокакта. барои чи сокакте нагузоштем? барои он ки дар инҷо бо а тамом шудааст, садоноки а омадааст, аз ҳамин хотир а мегузорем. сокакта, сокактан. дар инҷо бошад дӯстони азиз баръакс. измит, измиттен. барои чи е гузоштему а не, ёки т тан нагузоштем? барои он ки бо и тамом шудааст. и дар инҷо е меояд. измиттен. бу чоҷук сокакта буюду. ин кӯдак дар кӯча, сокак кӯча мешавад, сокакта буюду. дар кӯча калон шуд, ё ки дар кӯча ба воя расид. дӯстони азиз, ин буд дарси имрӯзаи мо, яъне дарси сеюми мо. дӯстони азиз, ин қоидаҳое ки ман фаҳмондам, яъне дар бораи ҷои садонокҳо, яъне боз қоидаи фистикчи шаҳаб, ин яке аз қоидаҳои муҳимтарини грамматикаи туркӣ. агар ки ин қоидаро мо асоси грамматикаи туркӣ ҳам гӯем, хато намекунем, барои он ки
бисёре аз суханҳо, бисёре аз калимаҳо аз ин қоидаҳо вобаста дорад, яъне аз тарзи истофода бурдани ин қоидаҳо. дӯстони азиз, агар ки касе аз шумо аз ин видео чизе баҳра бардошта бошад, дар зери видео лайк монед, то ки ба дигарон ҳам ин видео бештар паҳн шавад ва онҳо ҳам забони туркиро ёд гиранд. дӯстони азиз, то видеои баъдина паноҳатон ба худо.